салом дӯстдорони футбол, мо барои шумо боз видеои нав тайёр кардем. ситораҳои варзиш киро бисёртар дастгирӣ мекунанд, Месси ё ин ки Роналдо? Лайк монед агар ба шумо ин намуди видео писанд омада бошад ва аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро. Ҳамада тамошои хуб, рафтем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. рӯзи 16 май бундеслига бармегардад. барои ҳамин тезтарак ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFood дар аввалин пардохтатон соҳиби 6500 рубл шавед. имконоти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. аз ҳама шиддаттарин ҷанговар дар UFC Конор Макгрегор ба ин савол хело зуд ва бо боварӣ ҷавоб дод. мо бо Криштиану Роналдо бениҳоят монандем. ҳардуи мо дар кори худ беҳтарин ҳастем. чизе ки Роналдо дар майдон нишон медиҳад ин боварнокарданист. ӯ миллионҳо одамонро дар тамоми ҷаҳон бо машқҳои худ илҳом мебахшад. дар ин бора низ зудтарин шахс дар ҷаҳон Ҳусейн Болт комментария дод. Месси хело боистеъдод аст. Роналдо бошад машқҳои зиёд кард то ин ки ба ин қуллаҳо бирасад. Роналдо аждаҳор аст аз ҷиҳати физикӣ. Ман низ ба тану туши худ аҳамияти зиёд медиҳам, лекин ӯ боз дигар аст ва бояд соҳиби туби тиллоӣ шавад. Ба ғайр аз ин Криштиану инсони беҳтарин аст. на он қадар пеш журналистон дар ин бора яке аз беҳтарин бозингари НХЛ Александр Овечкинро пурсон шуданд. Артём Зуба шер аст. Роналдо ситора аст, а Месси бошад шоҳи футбол аст. дар ҳақиқат ман мухлиси Месси мебошам. бо ман шавқхор аст ба бозии ӯ ва таърихи зиндагии ӯ назар кунам. ӯ аз поён сар карда яке аз ситораҳои футбол шуд ва ҳамаи чизро танҳо худ ба даст овардааст. дар бораи Зуба, бале, Артём низ фикри худро дар ин бора ба яке аз партали варзишӣ баён кард. аргентиниҳо бисёр бозингарони хуби боқувват доранд, лекин ҳамчун даста онҳо миёна ҳастанд аз рӯи стандартҳои футболи ҷаҳонӣ. ҳозир ҳама бо якдигар ҷанг мекунанд. Лео, Криштиану ва ҳардуи онҳо бузург ҳастанд, аммо Роналдо як зина боло мебошад. дар охир мо хостем фикри ҷанговари машҳури UFC Ҳабиб Нурмагомедовро фаҳмем. мо бо Роналдо яке гап мезанем, лекин барои ғолиб шудани Лигаи Миллатҳо ман ӯро табрик накардам, аммо бо Скудетто ӯро табрик кардам. дар Италия онҳо сезони хуб гузаронданд, вале дар Лигаи Чемпионҳо мағлуб шуданд. маълум нест ки ба туби тиллоӣ имсол наздик аст, аммо боз ҳаст Ван Дейк, Салаҳ, Алисон. хуб мешуд агар туби тиллоиро Ван Дейк ё ин ки Алисон гирад, ҳимоятгар ё ин ки дарвозабон. ҷоизаҳои Мессию Роналдо бе ин ҳам зиёд аст. дар ин ҷо ситораи нав лозим аст ва чӣ хеле ки ман ёд дорам, танҳо як ҳимоятгар соҳиби туби тиллоӣ шудааст соли 2006. агар дар ин ҷо мо дар бораи Мессию Роналдо гап занем, то ба ёд биёрем ки Криштиану аз соли 2004 дар топ 3 бозингарони беҳтарин қарор дорад. дигар ин хел футболбозро ёфтан намешавад. дӯстон, акнун дар комментария нависед шумо киро бисёртар мухлисӣ мекунед ва барои чӣ? аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро. танҳо шумо метавонед моро мотиватсия диҳед то ин ки видеои нав барорем. ба наздикӣ мебинем. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.